турфан зебошаҳрак аст дар минтақаи Синзиан уйғури ҷумҳурии мардумии чин ки ҳамагӣ 69,3 километри мураббаъ масоҳат дорад. турфан дорои мавзеъҳои зиёди сайёҳию истироҳатӣ аст ки хизматрасонии аксарияти онҳо бевосита барои сайёҳон нигаронида шудааст. сайёҳати мо дар шаҳри турфани ҷумҳурии мардумии чин бо ворид гардидан ба саҳрои Кумтанг оғоз мегардад. дар омадан ба ин саҳро асосан бо ҳамин гуна мошинҳои хурди яъне сайёҳӣ ҷараён хоҳад гирифт. яке аз мавзеъҳои ҷолибе ки ҳамарӯза аз он ҳазорҳо нафар сайёҳони дохилию хориҷӣ дидан мекунад, ин саҳрои Кумтаг мебошад ки он як гӯшаи шаҳри Турфан аст. агарчанде ки сайёҳат ва гаштугузор дар ин саҳро осон набошад ҳам, вале хоҳишмандони дидани ин саҳро хеле ва хеле зиёд аст. тавре сокинони таҳҷоии ин шаҳр мегӯянд, ҳар нафаре дар ин ҷо метавонад нерӯи ҷисмонии худро фаҳмида бошад ки он то чӣ ҳад аст. мушкил аст роҳ гаштан дар болои қум, вале барои сайёҳон дар саҳрои Кумтанг мошинҳои махсус ва штурҳо муҳайё карда шудааст ки сайёҳон метавонанд аз ин мавзеъ ба таври махсус дида намоянд ва аз ин мавзеъ ҳаловат бубаранд. дар ин ҷо аллакай 8 сол аст ки фаъолият дорам. ҳамасола аз ин мавзеъ наздики 1 миллион нафар сайёҳ дидан мекунанд. ба ин ҷо сайёҳон аз Амрико, Афғонистон, кишварҳои Осиё ва дигар мамлакатҳо ташриф меоранд. саҳрои Кумтаг барояшон хеле писанд аст. ман дар ин ҷо асосан бо шутурҳо барои сайёҳон хизматрасонӣ мекунам. саҳрои Кумтанг дар минтақаи Синзиан бо масоҳати 1888 километри мураббаъ сеюмин минтақаи калонтарини сайёҳӣ ба ҳисоб меравад ва дар худи ҷумҳурии мардумии чин бошад, он аз ҷиҳати масоҳат дар зинаи панҷум қарор дорад. дар ин ҷо барои сайёҳон мошинҳои махсус ва штурҳо барои сарӯгашт дар ин қумзор фароҳам гардидааст. дар саҳрои Кумтаг сайёҳон пас аз тамошо ва сайругаш имкон доранд чун дар меҳмонхона истироҳат намоянд, зеро дар ин ҷо инфраструктури мукаммал ва шароит ҳамчун меҳмонхона муҳайё карда шудааст. агарчи ташрифи барзиёди сайёҳон ба саҳрои Кумтаг дар моҳҳои март-апрел аст, вале ин хоначаҳои саҳроӣ чун меҳмонхона дар ин саҳро ба таври доимӣ фаъолият мекунанд. моҳҳои март ва апрел барои мо кормандони саҳрои Кумтаг серташвиш аст, зеро дар ин моҳҳо сайёҳон аз кишварҳои гуногун хеле зиёд ташриф меоранд. дар хоначаҳое ки шумо мебинед барои истироҳати сайёҳон чун меҳмонхона шароит фароҳам оварда шудааст. дар оянда нақша дорем ки ин хоначаҳоро дуошона ва шумораашонро боз ҳам зиёдтар кунем. инфраструктур ва шароити мукаммал қумзореро дар шаҳри Турфан ба макони бузурги сайёҳӣ табдил додааст. агарчи саҳро аз маркази шаҳр дар масофаи на он қадар дур воқеъ аст, вале новобаста аз ин дар ҳолатҳои тӯфону шамолҳо гарди саҳроӣ то ба шаҳр рафта намерасад, зеро зарар ва паёмадҳои он аз қабл омӯхта шудаву барои пешгирӣ аз ин раванд тадбирҳои махсус андешида шудааст.